полиси ноҳияи Фархор таҳқиқи ҳодисаи ҳамла ба 2 занро идома медиҳад. Дар ҳодисае ки 17 март рух дод, як ҷавонзан 9 ва дигаре 4 захми корд бардошта дар беморхона бистарӣ шудаанд. Ба гуфтаи пизишкони беморхонаи марказии ноҳияи Фархор, Зебо Ҳамидоваи 46 сола ва Сафарби Гадоеваи 32 сола шаби 17 март бо захми корд дар ноҳияи шикам ва қафаси сина ба беморхона интиқол ёфтанд. Яке аз ин занон ҷароҳӣ шудааст ва ҳолу сиҳатии ҳардуи онҳо мутаъддил арзёбӣ мешавад. Зебо Ҳамидова рӯзи 23 март дар суҳбат бо радиои озодӣ аз беморхонаи марказии ноҳияи Фархор гуфт, ҳодиса тақрибан соатҳои 11 шаб рух дод. Ӯ афзуд ки ҳамроҳ бо Сафарби Гадоева дар як ошхона ба ҳайси пешхидмат кор мекунанд ва дар лаҳзаҳои берун шудан аз кор марде ба онҳо бо корд ҳамла кард. Зебо мегӯяд, ҳамлагар аввал онҳоро таъқиб карда рӯшании чароғро ба рӯяшон дошт, то чеҳраи ӯро набинанд, баъдан бо корд зарба зад. Ба гуфтаи Зебо, сару рӯи мард ба ғайр аз чашмонаш пурра пӯшида буд ва ӯро шинохта намешуд. Намедонам ӯ кӣ буд. Ҳангоме ки бо корд зад, чизе ҳам нагуфт, аслан овоз набаровард. Ман бо касе ҷанг нашудам ва намедонам барои чӣ ӯ ин корро кард, гуфт Зебо. Сафарби аз шаҳри ҳодиса худдорӣ кард. Зебо Ҳамидова гуфт ки модари 5 фарзанд аст ва то чанд моҳи пеш дар муҳоҷират дар Русия буд. Баъдан баргашту дар як ошхонаи маркази ноҳия ба ҳайси пешхидмат ба кор даромад. Гуфт замоне ки дар Русия буд, фарзандонашро ба тарбияи ятимхона ва хештабор гузошта буд. Пизишкони беморхонаи марказии ноҳияи Фархор мегӯянд, ҳоло сиҳатии занони кордхӯрда беҳтар аст. Аз рӯи ин ҳодиса парванда бошида таҳқиқот идома дорад. ҳанӯз ходимони полис омода нестанд ки ҷараёни тафтишотро шаҳр диҳанд.